Духтарам Ҷерин, Ҷерин. Чӣ мегӯед? Ту чӣ кор мекунӣ? Чуноне ки мебинед, ба мактаб меравам. Медонӣ, ки ман инро напурсидам. Сабаби чунин рафторро мепурсам. Боз чӣ хел фаҳмонам, дада? Бо он зан хонадор шуданатонро намехоҳам. Ҳоло ту ӯро нашинохтаӣ, Ҷерин. Ба ҳадди зарурӣ мешиносам, дада, ва ҳамон шахсе, ки ҷои модарамро гирифтан мехоҳад, шинохта намехоҳам. Касеро ба ҷои модарат монданӣ нестам. Танҳо мехоҳам, ки як оилаи хубе бунёд кунем. Асло қабул намекунам. Барои бо ӯ хонадор нашуданатон ҳамаи корҳои аз дастам омадаро мекунам. Намехоҳам касе ба ин ҷо ояд. صبح بخیر خانم نجمیه. صبح بخیر آقای جمیل. صبحتان بخیر باشد جلی دخترم. چه روزی خوبه؟ О худо, ҳаво хубу, лекин шумо шамол хӯрдаед, оғои Ҷамил. Ина бине, чӣ хел шумо месулфеда. Ҳамин хел охир. Ҳоло ҳам шабҳо аёс мекунад. Ман ба шумо лимӯю пудинаро ҷӯшонида диҳам, гулӯятон кушода шавад. Саломат бошед, Наҷмия Султон, агар заҳмат нашавад. Не, чӣ хел заҳмат, каме дертар меорам. Саломат бошед, Наҷмия Султон. Оча, акнун ба посбон оби лимӯи пудина тайёр мекунӣ? Хайр, чӣ шудааст? Савоб аст, бачем. Оча, вай ба кори шумо чӣ алоқа дорад? Шумо ба муаллимон чой ва қаҳва тайёр кунед, ба ин посбон коратон чӣ? Чӣ фикр дорӣ, Умар, холаи Зуҳро ва Пинор ба Урфа расида бошанд? Ҳаме ки расиданд, занг мезананд. Худ ба худ гуфтам, кош ман ҳам бо онҳо мерафтам, аммо нашуд. Э, дарсҳоят чӣ, Умар? Ин кас беаҳамиятиро намепазирад. Агар падарам зудтар келинамро мебинам гуфта исрор намекарданд, баъди якду ҳафта як ҷоя мерафтем. Насиб бошад, тобистон меравам. Ба хайр аст? Шумо чӣ менависед, устод? Нақшаи кор бо волидайни шогирдонро. Ту бояд ба ман китобатро медодӣ. Исто! Бегоҳӣ мегирам. Э, халал нарасон! Э, оҳиста! Тавба, тавба, чӣ шуд? Ман ҳам нафаҳмидам. Ҷерен, хуб ҳастӣ? Кора чӣ? Рафиқон, худаш чӣ гап? Худро ба даст гиред. Ягон мушкилӣ дошта бошад, гӯед, роҳи ҳаллашро ёбем. Чӣ шуд? Аз ҳама шахси ғамхор дар синф шудаӣ? Э, маро ба ҳолам гузоред. Чӣ коре хоҳед, кардан гиред. Рӯз ба хайр, бачаҳо. Рӯз ба хайр, устод. Умедворам, ҳаматон хуб ҳастед ва фикр мекунам, ки ҳафтаи хуберо паси сар хоҳем кард. Хайр, имрӯз бо шумо як мавзӯъро баррасӣ мекунем. Мавзӯъамон мафҳумҳои абстракт. Кӣ мисол меорад? Муҳаббат, устод. Бисёр хуб. Дӯст доштан мафҳуми абстракт аст. Боз? Фидокорӣ, устод. Дуруст. Боз? Хушбинӣ. Офарин, барқ. Боз? Боварӣ. Бисёр хуб. Агар ин тавр бошад, аз шумо хоҳиш: барои ин чор мафҳуми абстракт чор ашёи мушаххас ёбед. Устод, чӣ хел аз абстракт мо мушаххас ёфта метавонем? Боварӣ дорам, каме фикр кунед, меёбед. Дар ин ҷо мақсад як нозукие аст. Бешубҳа, абстракт ҳеҷ вақт мушаххас шуда наметавонад, аммо чӣ мешавад? Ана инро фикр кардан лозим. Ба шумо чӣ қадре ки хоҳед вақт медиҳам. Ҳозир агар хоҳед ба дарси худамон бармегардем. Саҳифаи 35-уми китобро кушоед. Ҳеҷ заҳмат накашед, Наҷмия Султон. Сулфаи ман гузашт. Баҳор омадааст, аниқ ки аллергия аст. Ман ҳам ҳозир тайёр карданӣ будам. Аз даводави саҳар ҳеҷ вақтам нашуд. Аз ман наранҷед. Не, не, саргардон нашав. Гуфтам ку гузашт. Э, набошад як пиёла чой диҳам. Намехоҳам, ташаккур. Ман барои як чизро гуфтан. Гап занед охир. Наметавонам. Медонистам ки наметавонам, навиштам. Ана марҳамат. Истед, ба куҷо, оғои Ҷамил? Ҳеҷ гуфта натавонистам, Наҷмия Султон. Агар мусоид бошад, ин бегоҳ дар лаби соҳил як пиёла чой нӯшем. Оед, наоед, ман шуморо интизор мешавам. Ҷамил. Эй девона, дар ин сину сол чунин гапҳо мешавад? Тамом, бачаҳо, имрӯз дарсамон хотима ёфт. Биё ба дукон равем, ман хело гурусна шудам. Майлаш, ман ҳам гурусна мондам. Ҷерин, лутфан чанд дақиқа бимон. Имрӯз магар ҳолат хуб нест? Чизе туро нороҳат мекунад? Бале, аммо гап зада намехоҳам, устод. Шояд суханам такрор бошад, аммо шахсе ки дардашро намегӯяд, дармон намеёбад. Шояд ба ту кӯмак карда тавонам. Барои ман мушкили дадам. Оқои Мелеҳ ба хайр аст? Боз сар кард. Боз бо он зан хонадор шудан мехоҳад. Ҳамаашро ҳал кардааст. Исто, исто, чиро ҳал кардааст? Намешавад, устод. Ба он зан хонадор шуданашонро иҷозат намедиҳам. Ба ҷои модарам касеро наоранд. Ба он зан хонадор намешаванд. Оқои Мелеҳ шояд фикри хонадор шуданро карда бошад, аммо инро ба фикрам барои ба ҷои модарат касеро овардан намекунад. Боварӣ дорам ки бо ин кораш ба ту низ хубӣ карданист. Ӯ ғами маро намехӯрад. Фақат дар фикри худаш аст ва ман ҳам намехоҳам ки ба модарам хиёнат кунад. Мефаҳмед? Вой. Ин чойҳоро ба кӣ мебарӣ? Ба муаллимон? Боз ба кӣ мешуд? Ин тавр бошад, ин чӣ ҳол аст? Чӣ шудааст ба аҳволам? Ин чӣ хел саволу ҷавоб, духтарам? Гӯё ки чизеро пинҳон мекунӣ. Мегуфта бошӣ ки ту пурсанда бошӣ. Дарс надорӣ? Рав кани ба дарсат. Ин тавр бошад, Кани ба ман. Онро ба ман де, те коғазро. Жале, коғазро ба ман де. Ба ту гуфтам, те гуфтам ба ту. Ҳамаашро фаҳмидам Хонум мехоҳам. Наҷмия, чӣ кор мекунед? Яъне ҳамин? Фақат барои бо ӯ вохӯрдан ин корро кардӣ? Духтарам, хомӯш шав, аз ту хоҳиш мекунам, маро шарманда накун. Дар бораи кадом шармандагӣ гап мезанӣ? Боз шарм надошта мактуб менависӣ. Жале! Агар ба он ҷо равӣ, агар ба он ҷо равӣ, дигар ба хона намеоям. Модоме ки ҳар кас фикри худашро кунад, дигар маро намебинӣ. Устод! Тамом, Наҷмия хонум, бас. Ба ин ҷо гузаред. Ман чӣ кор кардам? Чӣ кор кардам, устод, ки маро шарманда кард? Чӣ гуноҳ дорам? Тамом, Наҷмия хонум, биёед. Чӣ шудааст ба инҳо нафаҳмидам. Ҷирен ҳам, Жале ҳам моро сӯзонда аз байнамон гузаштанд. Ман ҳам нафаҳмидам. Аниқ ягон мушкилие ҳаст. Ман як ҷеренро бинам, девона бар ин гурехта ба боғча рафт. Писарам, ҳоло ҳам роҳ гаштанро аз худ накардаӣ? Аз ҷазоятон натарсидаму, балки аз рӯи одоб ман бахшиш пурсиданиям. Бубахшед, устод. Барқ ҳам аҷоиб рафтор кард. Хело инсони хуб шудааст, ба худаш монанд не. Корҳо дар хона хуб будааст. Амаки Тоҳир ва холаи Нурай якҷоя зиндагӣ доранд. Эмре дар хона аз барои пояш. Ҳар рӯз хабар мегиранд. Яъне мушкилии ӯ оилааш будааст. Барои оилааш шуда моро азоб медодааст. Ака, гӯш куну бовар накун. Чаро не? Шахсе ки дар хона ташвиш надорад, дар ҳама ҷо бароҳат аст. Биёед ба синф дароем. Майлаш, рафтем. Рафтем. Ман фикр мекардам, ки шояд беҳтар бошад, хубтар мешавад. Мабодо бо ман ягон ҳодиса рӯй диҳад, Жалеро соҳибӣ мекунад, ба ӯ падарӣ мекунад. Жале намефаҳмад, хонум Наҷмия. Аз ин сабаб метарсад. Мо бояд ба вай дуруст фаҳмонем. Иҷозати даҳон кушодан ҳам ба ман намедиҳад. Шумо худ шоҳид будед, ки бинед, ки дар байни мардум чӣ хел шарманда кард. Барпо намудани оила ҳеҷ бадӣ надорад, аммо рӯҳияи кӯдакони ятиммонда хеле ҳассос мешаванд. Уф, устод, уф, сари бетақдири ман! Ман чӣ гуноҳ кардам, ки ба чунин аҳвол уфтодам? Ин тавр нагӯед, хонум Наҷмия. Шикоятро бояд ба Худованд кард, аз Худованд шикоят набояд кард. Агар сабабашро пурсидан гиред, онҳо пайи ҳам ҷамъ шудан мегиранд. Биёед, дасту рӯятонро шӯед, каме ҳавои тоза гиред. Дар ҳақиқатам вазнин аст. Чӣ кор мекунем, устод? Чуноне ки гуфтам, роҳи ба кӯдакон фаҳмонданро бояд ёбем. Кӯдакон? Ҷерен низ дар чунин ҳол уфтодааст. Айнан ҳамин мушкилиро аз сар мегузаронад. Оғои Мелеҳ ва хонум Хандон хонадор шуданианд. Чӣ қадар монд? Қариб расидем. Дароед. Имзои шумо лозим аст, мудир. Ин чист? Пагоҳ мурофиаи хонум Хандом, ҳуҷҷатҳо барои расонидани маҳбус ба суд. Ба хайр мешавад, иншоаллоҳ. Ӯ инсони хуб аст, ҳимоятгараш низ умеди калон дорад. Иншоалло, сардор, мо низ нисбати ӯ шикоят надорем. Ҳимоятгараш бошад, хоҳиши мулоқотро кардааст. Ваколат дошта бошад, албатта иҷозат медиҳем. Бале, дорад. Ин тавр бошад, иҷозат диҳед. Хоб шудааст. Як чойи гарм биёрам? Не, саломат бошед. Имрӯз хеле нӯшидам. Ман ҳозир охир меравам. Ош шавад. Ба хайр аст, муаллима Мелек? Бо хонум Наҷмия суҳбат кардем. Бечора зан хеле ғамгин аст. Баъзан барои кӯдакон фаҳмондани ҳақиқат аз фаҳмондани чизҳои бофта мушкилтар аст. Охир ягон чизи бадӣ намехоҳад ку, танҳо мехоҳад оила барпо кунад. Албатта, дар он бадие вуҷуд надорад, аммо чӣ кор кунем, ки агар зани шавҳарфавтидае оиладор шудан хоҳад, дар назди дигарон гунаҳкор дониста мешавад, ҳол он ки оиладорӣ кори баде нест. Гуфтаҳоятон дурустанд. Аслан ин хоҳиш чизи бемантиқ нест. Як оила, оилае ки бо шахси дӯстдошта ва дӯстдорандаат ташкил мекунӣ, ҳама ба он ҳақ доранд. Аммо барои баъзеҳо як хаёли дур аст. Умедворам, ки рӯзе шумо низ ба шахси дар дил ҷой доштаатон мерасед. Он хушбахтие ки орзу доред, ба даст меоред. Бароям ин ҳамчун ситораи дастнор аст. Хонум Наҷмия чӣ кор мекарда бошанд? Ба мулоқоти Ҷамил мерафта бошанд? Метарсад, ба як қарор наомадааст. Чӣ кор карданашро ва чӣ хел рафтор карданашро намедонад. Ӯро хеле хуб мефаҳмам ва хеле ғамгинам. Инро метавонед гиред. Оғои Меле. О, ба хайр аст, муаллим. Инҷо чӣ кор доштед? Агар вақт дошта бошед, каме суҳбат кунем. Шояд ягон нороҳатие доред? Не, не, сад шукр, хубам. Ман дар мавзӯи дигар суҳбат кардан мехостам. Устод, хафа нашаведу, имрӯз каме хастаам. Мавзӯъро мегуфтед. Аслан мавзӯе ки гуфтаниам бобати шумост, оғои Меле. Дар хусуси ман? Бале, шумо ва хонум Хандон. Муаллим, ба ҳуҷраи кориам гузарем, каме вақт дорам, марҳамат. Росташро гӯям, ба мурофиаи пакгоҳ умеди калон дорам, хонум Хандон. Маълумотҳои додаатон ва рафтори дар он ҷо кардаатон ба парванда таъсири мусбӣ мерасонад. Ҳар чизе ки набошад, бешубҳа ҷазо мегирам. Эҳтимоли калон, хонум, лекин вақтеро ки дар он ҷо гузаронидаед ба назар гирифта, ба фикрам, ҷазои дарозмуддат намедиҳанд. Иншоаллоҳ. Лутфан то баргузории мурофиаи пагоҳ буда ин рафторатонро давом диҳед. То мурофиа ба ягон хатогие роҳ надиҳед, зеро ҳатто як хатои хурдакак метавонад ҳама саргардониҳоямонро барбод диҳад. Хавотир нашавед. Ҳам чӣ шуда метавонад? Дар ин ҷо дар байни чор деворам. Медонам, аммо вазифаи ман шуморо огоҳ кардан аст, хонум Хандон. Иншоалло, бо ҷазои хурде аз ин мушкилӣ гузар мекунем, хонум. Умедворам. Миннатдорам, ташаккур ба шумо. Дароед. Ин духтар бо шумо вохӯрдан мехоҳад. Гап зан, духтарам. Ман бо як маҳкумшуда вохӯрдан мехостам, оғои мудир. Ягон хешат мешавад? Модарат, падарат? Не. Маълум ки ту адвокат нестӣ. Ин тавр бошад, чӣ хел ба ту иҷозат диҳам, духтарам? Лутфан, хело зарур аст. Ин зан ҳаёти маро маҳв мекунад. Бояд сади ин роҳ шавам. Чӣ хел? Бо падарам оиладор шудан мехоҳад. Аз ин ҷо, аз байни чор девол, сари падарамро гаранг карда, кӯшиши оилаамонро парешон кардан дорад. Истоканӣ, ту дар бораи кӣ гуфта истодаӣ? Номаш Хандон. Аниқи чизеро хато фаҳмидаӣ. Сарат гаранг шудааст. Кирин, духтарам, ба хонаат рав. Гӯш кунед, шумо намефаҳмед охир. Ту худат намефаҳмӣ. Дар дараҷаи аввал, ба ғайр аз хешу табор ва адвокатҳо, дигар касе ҳаққи вохӯриро надорад. Агар бисёр хоҳиш дошта бошӣ, пагоҳ мурофиаи хонум Хандон мешавад. Вақти ба суд равон кардан якду дақиқа суҳбат карда метавонӣ, аммо барои даромадан иҷозат намедиҳам. Баъди ин қадар суханҳо омаданатро интизор набудам, аммо ман ҳам пас намегардам. Ин корро ин тавр намегузорам. Жале, Жале, духтарам, исто! Духтарам, исто, ин тавр накун. Чӣ гап? Маро интизор набудӣ, ҳамин тавр не? Жале, хомӯш, ягон Ту гап чӣ назан. одам ҳастӣ? Бо ин навиштаҳоят мехоҳӣ модарамро фиреб диҳӣ? Гум шав, аз ӯ дур шав, мегӯям ба ту. Дур шав. Ту худат кӣ? Жале, Модарамро духтарам, ту фиреб чиҳо медиҳӣ? мегӯӣ? Жале, хомӯш шав, аз ту хоҳиш Худатро мекунам. кӣ хаёл кардӣ? Ин чӣ? Жале. Инҳо чианд? Ҳайфи ту! Бо ин навиштаҳоят мехоҳӣ модарамро аз роҳ Жале, барорӣ? Дигар Жале, ба ором шав, Жале! Жале! Ба кор, а? Барои ӯ шуда маро задӣ, барои ҳамин одам, барои ҳамин. Туро барои беодобият задам. Бо касе чунин гап назан. Ту худатро кӣ меҳисобӣ? Ман духтари туям, духтарат, духтарат, мефаҳмӣ? Бирав, бирав, Наҷмия Султон. Ӯ ҷавон аст, ягон номаъқулӣ накунад. Бубахшед, оғои Ҷамил, маро бубахшед. Жале! Пул мули ту ба модар кор нест. Тезтар гум шав, фаҳмо? Ман чӣ гуноҳ кардам? Э, худо, тавба! Баъзан ба бачаҳо фаҳмонидани чунин ҳолатҳо мушкил аст. Устод, дар як ҳолате мондам, ки дастпоям баста. Чӣ кору чӣ тавр рафтор карданамро намедонам. Бояд худро таҳти назорат гиред. Сабаби чунин рафтор кардани Ҷирен тарси аз даст додани шумост. Чӣ? Баръакс, ман барои оилаи комил ташкил кардан ва барои тарбияи ӯ як нафари дигарро зам кардан ба ин роҳ меравам. Медонам. Аммо афсӯс, ки дар ҷомеа барои ин намуд хонадоршавӣ як ҳавои манфӣ вуҷуд дорад. Бачаҳо, ки дар зери таъсири ҳамин ҳавоянд, худашонро нороҳат ҳис мекунанд. Хулоса, онҳо чӣ будани дӯстдорӣ ва фидокориро ҳанӯз намедонанд. Жале, духтарам, дарро кушо, мегӯям ба ту. Кушо дарро. То кай дар он ҷо меистӣ? Як рӯз не, як рӯз мебароӣ аз он ҷо. Кушо дарро, ба ту мегӯям. Ҷавоби ин беодобиятро медиҳӣ. Кушо, мегӯям ба ту. Кӣ бетарбия, ман ё шумо? Аз мӯи сафедатон шарм доред. Ина бина, боз ба ман гап нишон медиҳад. Наметарсам. Дод мезанӣ, фарёд мекунӣ, мезанӣ. Ман иҷозат намедиҳам, фаҳмидӣ? Иҷозат намедиҳам. Духтари посбон намешавам. Чӣ камӣ доштааст посбон аз дигарон? Айб аст магар? Бо арақи ҷабин пул кор мекунад. Пулҳояшро ба сараш занад. Ман ин одамро дар хона дида намехоҳам, фаҳмо? Жале, дарро кушо, мегӯям ба ту. Дарро кушо. Намекушоям, гуфтам ба ту. Майлаш, накушо. Ман ҳам мешинам то саҳар дар паси дар. Ҳар чӣ ки хоҳӣ кардан гир. Ҷерен, Ҷерен. Ҷерен. Ин расмро дар ёд доред, дада? Албатта, чӣ тавр метавонам модаратро фаромӯш кунам? Аммо бо корҳои мекардагиатон назар кунем, фаромӯш накарданатон маълум нест. Бобо, агар оила барои одамони дурусту накӯкор ҳадияе бошад, пас чаро баъзан барои онҳо барпо намудани оила ин қадар мушкил ва вазнин мешавад? Оиладории беҳадафу бемақсад чун ибодати беният аст. Шаклан ҳасту, аммо дар назари охир вуҷуд надорад. Баъзан инсонҳо бемақсаду беҳадаф зиндагӣ мекунанд, ки ин мутлақо хато мебошад. Онҳо бояд бо нияти неку орзуҳои ширин ба ҳаёт ворид шаванд. Дар он вақт онҳо ҳатман ба ҷое хоҳанд расид. Духтарам, чунин бояд бошад. Рост мегӯед, бобоҷон. Шом ба хайр. Шом ба хайр. Хуш омадед, писарам, хуш омадед. Марҳамат, нишинед. Лабай, Жале. Чӣ ҳол дорӣ? Чӣ хеле мешудам? Дадам дар паси дар навбадорӣ доранд. Ман пуштам дару намекушоям. Боз ҷанҷол кардем. Ман ба қароре омадам, ки имшаб баъд аз хоб рафтани модарам аз хона баромада меравам. Ба куҷо? Аз ин хона дуртар, ҳар куҷо ки набошад, баромада меравам. Ҳар чӣ ки хоҳад кардан гирад. Ман духтари посбон намешавам. Ахмақӣ накун, Жале. Ба куҷо меравӣ? Чӣ кор мекунӣ? Ҳоло намедонам. Ягон кор меёфтагистам. Куҷое ки набошад, аз ин ҷо беҳтар аст. Охир туро мағлуб шуда меҳисобанд. Майдонро ба онҳо мегузорӣ? Дигар парво надорам. Ҳар чӣ ки хоҳанд кардан гиранд. Ба фикрам, ту ҳам бояд бо ман бошӣ. Биё, якҷоя меравем. Ман таслим намешавам. Ҷанг мекунам бо Хандон. Дар ин ҷанг ғолиб мешавам. Майлаш, набошад, ба ту барори кор. Фардият, яъне якто будан, хоси Худост. Аллоҳ ҳам дар зоташ ва ҳам дар иҷроиёташ яктост, аммо ба ғайр аз ӯ, яъне ҳамаи офаридаҳояш ба чизе муҳтоҷанд ва нокомиланд. Масалан, мард пайкараи устувор аст, зан бошад қаҳрамони шафқат. Лона аз ду тараф сохта мешавад. Агар яке набошад, дигараш чӣ қадар нуқсон аст, ҳамин тавр не? Амаки Ҷамол, шумо дуруст мегӯед. Ду лонае ҳаст, ки аз марг захм бардоштаанд. Якаш аз тарафи падар, дигараш аз тарафи модар. Ҳоло бошад аз нав лона сохтан мехоҳанд. Аммо бачаҳо инро чун хиёнат қабул кардаанд. Бо чунин фишор ду оила рӯбарӯ шудаанд. Хеле фишори ҷиддӣ. Агар чорае наандешем, натиҷааш бад шуда метавонад. Мо дар замоне зиндагӣ дорем, ки ба арзишҳои инсонӣ беаҳамиятӣ зоҳир мекунад. Ҳол он ки мурдан то чӣ андоза ҳақиқати башарӣ бошад, хонадор шудан ҳам ҳамон қадар ҳолати инсонист. Ба фикрам, агар чунин кунед, ҷавонон ҳушёртар мешаванд. Ақлро қалъаи иҳота намекунад. Ҳиссиёти онҳоро бояд ба роҳи дуруст раҳнамоӣ кард. Чӣ кор карда метавонем? Замони ояндаро ҳоло аз сар гузаронидан. Аммо ин чӣ хел мешавад, бобоҷон? Ба он духтаракон ҳаёти ояндаашонро ҳоло бо услуби мувофиқ амалӣ кунед. Айнан ҳамон ҳолат бар сарашон наомаданашро гарав дода метавонад, писарам. Бале, ин тавр рафти кор тағйир меёбад. Инро амалӣ мекунем. Муаллима, шумо чӣ мегӯед? Фурсатро аз даст надиҳем, мегӯям. Гӯш мекунам, Наҷмия хонум. Узр мепурсам, устод. Чӣ кор карданамро намедонам. Ба кӣ занг заданамро надонистам, устод. Истед, Наҷмия хонум, ором шаведу фаҳмонед чӣ шудааст. Чӣ кор кардед? Напурсед, устод. Ин балое ки ба сари ман омадааст. Фаҳмидам, ки духтарам рафтанист. Нисфи шаб аз хона мегурехтааст. Бо телефон гап заданашро шунидам. Аз хона мегурезад? Бо кӣ? Аз шуниди ман, ки худаш танҳо. Барои он ки аз ман хафа шудааст. Ман чӣ кор кунам, устод? Қурбонатон шавам, ба ман маслиҳат диҳед. Ҳеҷ кор накунед, Наҷмия хонум. Шумо фақат дуо кунед. Он тарафашро ман худам ҳал мекунам. Чӣ шуд? Амаки Ҷамол, то гирифтани маошамон як чанд рӯз мондааст. Агар мусоид бошед, ба ман каме қарз дода метавонед. Маошамро гирифтан баробар бармегардонам. Бегуфтугӯ, албатта, писарам. Чунин суханҳо дар байни мо набояд бошад. Худоё, духтарамро ба ман баргардон. Худат ӯро нигаҳбон шав, Худоё, Худовандо. Омин. Эй кош саҳар мегурехтам. Ин чӣ балост бар сарам? Эй худо, чаро дар ин нисфи шаб гурехтам? Чаро саросема шудам? Беҳуда ин тавр кардам, ба худам ҷабр кардам. Акнун чӣ кор мекунам? Шом бахайр. Дар чунин бевақтӣ дар боғ чӣ кор карданатонро метавонам пурсам? Ҳеҷ чиз. Ба ту чӣ? Ту худат кӣ? Полис. Полис? Ба ту бовар накунам чӣ? Акнун гуфта метавонӣ, ки дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Вай, волидайнам дар таътиланд. Ман бошам калидамро фаромӯш карда ба хона надаромадам. Майлаш, лекин туро дар ин боғ монда наметавонам. Бо ман бояд ба шӯъба равӣ. Кӯча хатарнок аст. Рафтан нахоҳам чӣ? Агар 18-ро пур накарда бошӣ, маҷбурӣ туро мебарам. То он ҷое ки фаҳмидам, шумо ҳоло 18-ро пур накардаед. Лекин ман меравем. Оҳ, Худо, куҷо шуда бошад инҳо? Ин духтар куҷо шуд? Устод, духтарам куҷост? Бо шумо нест магар? Бо ман нест, Наҷмия хонум. Охир шумо гуфта будед ку? Бале, чӣ гуфтанамро медонам, Наҷмия хонум. Шумо ба ман бовар кунед. Худо хоҳад, ба сари Жале ҳеҷ мушкилие намеояд. Оғои Ҷамил, ӯ куҷост, устод? Ҳар саҳар барвақт дар ин ҷо буд. Ё шумо онҳоро коре карда оштӣ кунондед, а, устод? Не, Наҷмия хонум. Оғои Ҷамил аз мактаб рафтанд. Саҳар ба ман занг зада буданд. Ба рӯи касе нигоҳ карда наметавонам, мегӯянд. Устод! Эҳ, ва дер мондам, хандонро аз даст медиҳам. Марҳамат. Ташаккури зиёд. Субҳ бахайр. Субҳ бахайр. Чӣ ҳол доред, хонум Хандон? Дар ҳаяҷонед? Бале, хуб ё бад, ҳамааш ҳамин рӯз ҳал мешавад. Рост мегӯед, аммо то ҳол ҳамааш хуб рафта истодааст. Эҳтиёт кунед, дар сари суд рӯзноманигорон мешаванд. Шуморо бо суолҳои худ пахш кардан мехоҳанд. Ягон ҳарф нагӯед ва асабӣ ҳам нашавед. Ба диққат бошед. Оҳиста оҳиста ба охири кор расидем. Моро дуруст фаҳмед. Иншолло бо ҷазои хурде мегузарем аз ин кор. Хонум Хандон. Дар мурофиа вомехӯрем, хонум Хандон. Марҳамат. Каме дигар тезтар ронда наметавонед? Агар ӯро аз даст диҳам, дигар дида наметавонам. Қариб ки парида истодаем, боз чӣ хел равам? Кани биёед, Жале хонум, бо шумо каме суҳбат кунем. Кай рафта метавонам? Боз чӣ қадар бояд инҷо монам? Ҳамин ки модарат омад, рафта метавонӣ. Рақами телефони модаратро деҳ, ки занг занам. Ба шумо гуфтам ку, дар ин ҷо нестанд. Хуб шудаасту, лекин бе ягон хешу таборат туро ҷавоб дода наметавонам. Номат дар дафтари қайдҳо гузаштааст. Хола ё амак надорӣ? Не, ҳеҷ кас нест. Ин тавр бошад, интизор мешавӣ. Рақами модаратро деҳ, ки занг занам, тезтар баргардам. То омаданашон туро меҳмондорӣ мекунам дар ин ҷо. Хуб, росташро мегӯям. Модарам дар таътил нестанд. Ман аз хона гурехтам. Аз хона гурехтӣ? Ман падари угай дорам. Маро пайваста мезанаду дашном медиҳад. Жале, рост мегӯӣ, ин ҷинояти бисёр вазнин аст. Ба наздашон рафтан намехоҳам. Медонам, ки боз маро мезанад. Илтимос, ба ман ёрӣ диҳед. Ин тавр бошад, хонаи бепарасторон дорем мо. Барои зиндагӣ он қадар хуб нест, лекин хобгоҳ низ мешавад. Туро он ҷо мебарем. Як имконияти дигар низ ҳаст, хонаи донишҷӯён. Баъдан ба прокурор баёнотатро медиҳӣ ва парвандаро оғоз мекунем. Майлаш. Хуб, майлаш. Набошад, ман аз паи ҷой мешавам. Каме дертар омода туро мебарам. Бесавод. Инҳоро фиреб додан чӣ қадар осон будааст. Якчанд рӯз дар ин ҷо меистам, агар маъқул нашуд, оҳиста мегурезам. Шумо чӣ кор кардед, устод? Жале дар куҷост? Ҳеҷ кор накардаам. Танҳо аз якчанд дӯстонам ёрӣ талаб кардам. Иншоалло бармегардад, шумо хавотир нашавед. Агар шумо чунин гӯед. Дирӯз шабона суханҳои гуфтаатон ҷиддӣ буданд? Дар кадом мавзӯъ? Дар хусуси он ки ҳар шахс рӯзе оила барпо кунад, вақташ ояд, ҳар кас бояд як қисми оила шавад. Албатта, дар ҳолате ки шартҳо мувофиқат мекунад. Ҳамаги Ҷамолро якҷоя гӯш кардем. Ба фикрам ҳар кори сабрро талаб мекунад. Бо иҷозаи шумо. Барои чӣ бо ин роҳ меравӣ? Бо ратсия хабар доданд, ки роҳ таъмир шуда истодааст. Каме роҳ дароз аст, аммо бояд бо ин роҳ равем. Майлаш. Дирӯз ҳам ба ҳабсхона рафта будам, аммо роҳ дигар буд. Роҳи дигар баста аст, дар ҳар қадам садама. Маҷбурем бо ин роҳ равем. Бо кадом роҳе ки набошад, фақат зудтар, илтимос. Бубахш маро, оғои Ҷамил, туро бисёр хафа кардам. Ту чӣ, духтарам, дар куҷоӣ? Салом. Дугонаҳоят ҳуҷраатро нишон медиҳанд. Аз ин пас чун як оила зиндагӣ мекунед. Духтарҳо, ба Жале ёрӣ диҳед. Майлаш? Бехархаша. Ҳуҷҷатҳоят баъди якчанд ҳафта тайёр мешавад. Ман боз хабар мегирам. Дар ин байн мактабатро напартоӣ. Медонӣ, ин кор нобахшиданист. Инро фаромӯш накун. Ман рафтам. Хабар мегирифтааст, як моҳ мешавад, ки рӯятро намебинем. Надидед? Ту чӣ фикр кардӣ? Инҷо хонаи хӯрдану хоб кардан аст? Нон аз дасту об аз дарё, чун камераи назоратии полис аст инҷо. Дарди худамон бас набуд, ки бо ту ба сарамон омадӣ. Хавотир нашавед, баъди якчанд рӯз меравам. Ҳамин ки ҷои ист ёфтам, меравам. Нее, мегурезӣ, баъд сари мо дар бало мемонад? Ин тавр намешавад. Ором бошед. Ман ба шумо дар корҳои хона ёрӣ медиҳам. Ҳеҷ кадоматонро нороҳат намекунам. Ҳа, ҳамин хел. Ёр намедодааст, хурсанд шавед. Ҳамаи корҳоро ту мекунӣ. Дар ин ҷо расм ҳамин хел аст. Охирон омада корҳоро мекунад. Бетақдирии ту чорум буданат аст. Афсӯс, ки хонаҳо чорнафараанд, яъне дигар касе намеояд. Худоё, зинда ҳастед? Ягон одами зинда ҳаст? Ёрӣ диҳед, ёрӣ диҳед. Худоё, худоё, ё худо, овоз бароред. Ҷерен, Ҷерен, ба ту чӣ шуд? Худоё, худоё, ҳозир ман ба ту, ҳозир ман ба ту кӯмак мекунам, Ҷерен. Дада, ёрӣ диҳед, илтимос. Албатта ёрӣ медиҳам. Худоё, чӣ кор кунам? Машғул. Алло, алло, рафиқ ҳимоягар, ман хонум Хандон дучори садама шудем. Танҳо дар куҷо? Танҳо ман сиҳатам. Ба 03 занг зада, машғул буд. Дар ҳамон ҷо интизор шавед, ман зуд хабар медиҳам ва шуморо меёбанд. Наметавонам. Ҷеренро бояд ба беморхона барам, вақт нест. Ҷерен кист? Тарк накунед онҷоро, бо ҷурми гурехтан айбдор мешавед. Наметавонам. Алло, алло, бало занад, қувваш тамом шуд. Ҷерен, ҳозир ман туро ба беморхона мебарам. Тоқат кун, тоқат кун, духтарам. Устод, вақт доред? Албатта, марҳамат. Ман аз ҳоли Жале пурсон шудане будам. Хонум Наҷмия дар ҳоли ногуворанд, бардавом мегирянд. Ба вай чизе нагуфтед? Гуфтам, лекин бармегардад гуфтам. Ҳозир Жали тамоман дар ҷои хостааш аст, таку танҳо бо ҳаёти шахсии худ. Ба ӯ бисёр душвор аст, вале умед аст, ки ҳамаш хуб мешавад. Наҷмия хонумро барем чӣ? Духтарашонро бинанд. Дар он ҳолат Жали танҳо буданашро ҳис намекунад. Ман мехоҳам бидонам, ки аз оила маҳрум будан чӣ маънӣ дорад. Бепуштибон будани касе чӣ тавр аст, диданашро мехоҳам. Аз ҳама муҳим донистан мехоҳам, шахсе ки соҳиби оила аст то чӣ андоза ба иқбол аст. Пас оиладорӣ ҳамдигарфаҳмӣ аст. Вақте бори аввал аз хона гурехтам, то полисҳо ёфтан 3 рӯз дар берун зиндагӣ кардам. Баъзан ин пул ҳам надоштам. Баъд аз 3 рӯзи гуруснагӣ барои як бурда нон ба ҳама кор розӣ будам. Ба кофтукоби ахлоҷойҳо сар карда будам, барои пораи нон ё ягон чиз ёбам гуфта. Эй, дилам беҷо шуд. Ту коратро кун. Ба ту нақл накарда истодаем. Зарфҳои мондаро тезтар тамом кун. Ҳама корҳоро ман мекунам фақат. Карда нахоҳӣ дигар хел гап занем, шодухтар. Инҷо хонаи падарат нест, ки нозунуз кунӣ. Шуд. Ин қадар зуд наранҷед, мекунам. Ман бошад, падарам мезанад гуфта аз хона гурехтам. Аммо ба дасти нафароне афтодам, ки ҳар рӯз барои иҷро накардани фармонҳояшон шалоқ мехӯрдам. Баъд чӣ гап шуд, кардӣ? Ин қадар духтари кунҷков будааст? Чӣ мегӯяд духтаром? Ӯро ба Орхан дӣ? Мешавад, мешавад. Ба ҷояш пул мегирем. 1 моҳ мерасонад. Мӯйҳояшам зебо аст. Орхан кист? Ҳайф мешавад, духтар, накунед. Бин пайи дар рӯям буда, аз Орхан мондааст. Орхан ки аст? Гап занед. Мо байни худамон сартарош мегӯем. Туро бениҳоят зебо мекунад. Саратро метарошам барои аз мӯйҳоят парик тайёр кардан. Медонӣ, ки нархи мӯй бисёр ҳам гарон аст. Камтар ғамгин мешавӣ, лекин пули нағз мегирӣ. Мо ҳам соҳиби пул мешавем, албатта. Не, ман сарамро наметарошам, пул ҳам дар кор нест. Ана инашро аз ту намепурсем. Бин, захм мегӯям, Орхан мегӯям, ин қадар содаи ту. Не гуфтам ба шумо. Ақаллан интизор шавед якчанд рӯз. Бингар аз тарс чӣ хел ором шуд. Кани, кани, косатро ҷамъ кун. Тезтар. Чӣ шуд ба вай? Чӣ шуд ба вай? Найранг накарда истода бошад? Не, не, дар ҳақиқат аз ҳуш рафтааст. Мо дар куҷоем? Худоё, куҷо бошад инҷо? Бисёр дер мемонем. Ай, ай, чӣ шуд ба ин? Илтиҷо мекунам, фақат ҳозир не. Ҳаракат кун. Ҳаракат. Ҷерем. Акнун чӣ кор мекунем? Духтарам! Доктор! Духтарам, духтур, духтур! Духтаракам, вой, вой, духтарам. Чӣ шуд, устод? Беҳуш шуда афтидааст. Мо ҳам намедонем чаро беҳуш шудааст. Зуд ташхис намоед. Наҷмия хонум, биёед дар берун интизор. Ҳамшира, зудтар биёед, зудтар. Устод, чаро ҳама ин бало ба сарам омад? Хуб мешавад гуфтед. Ба ман бовар кун гуфта будед. Чӣ шуд ба духтарам? Чаро дар ин ҳолат аст духтаракам? Вой, духтарам. Истед! Истед! Истед, ёрӣ диҳед! Чӣ гап шуд? Ёрӣ диҳед, ба садама дучор шудем. Духтарам, духтарҷонакам, ту чӣ кор кардия? Маро ин қадар хавотир кардӣ. Маълум ки монда шуда камтар гурусна мондааст. Ҷавобҳои ташхис наомадааст, лекин фишори хунаш паст шудааст. Шифо ёбед, бо иҷозати шумо. Саломат бошед, духтур. Тарсидам, оча. Медонистам, мегурехтам магар. Бо чунон одамоне вохӯрдам ки... Чӣ хел одамон? Ту чиҳо мегӯӣ, духтарам? Ман фикр кардам ки муаллим Али... Муаллим? Гуфта будед ку? Чӣ тавре ки шумо гумон мекунед, он тавр нест. Ман ҳамаи он инсонҳоро мешиносам. Мешиносед магар? Гӯё аз ҷаҳаннам баромада буданд, устод. Онҳоро аз куҷо мешиносед? Дигар асло ба хонаи донишҷӯён намеравам. Гӯё полис таъсис дода бошад он хонаҳоро. Хонаи донишҷӯёни полис таъсис дода? Хавотир нашавед, ҳамаашро мефаҳмонам. Оча, ана онҳо духтарони дар хона буданд. Девона, ҳамаашон девонаанд. Жале, ором шав. Ин 3 нафар шогирдони пешинаи ман ҳастанд. Ҳоло дар донишгоҳи ҳунарӣ таҳсил мекунанд. Ҳамаш сохта буд. Аслан ман чӣ тавр таҳаммул карданатро фикр мекардам. Яъне нишон додани ҳодисаи бо ту рух дода, ин ҳамаш бозӣ буд. Шифо ёбед, шифо ёбед. Ман фикр кардам, ки Лекин ҳамааш дар аср шуданаш ҳам мумкин аст. Ин хел ҳодисаҳо рух медиҳанд. Агар туро тарсонда бошем, маъзарат мехоҳем. Тарсондед, ҳуш аз сарам парид. Ана чӣ кор кардед? Тамошобинони гиромӣ, шуморо бо хабарҳои фаврӣ ошно месозем. Яке аз занҳои шинохта ва бо нияти куштор дастгиршуда, Хандон Аяноглу, ҳангоми ба мурофиаи судӣ бурдан аз ба садама дучор шудани нақлиёт истифода бурда гурехтааст. Полис ҳама роҳҳои даромад ва баромади шаҳрро бастааст. Кофтуков давом дорад. Ҷои садама зери назорати амният қарор дорад. Хабари тоза ба дастамон расад, шуморо хабардор Чаро ин корро карда бошад? Дар мурофиаи имрӯза бояд бегуноҳ дониста мешуд. Гурехтанаш шарт набуд. Рафиқ духтур, меомадед, хуб мешуд. Як дақиқа, духтарам. Рафиқ духтур, таъҷилан. Зуд бошед, шитоб кунед, хонум ҳамшира. Хонум, шуморо ба дигар ҷо мегузаронем. Лозим не, ман хубам. Шумо Ҷеринро наҷот диҳед. Хандон? Ман аз дастам омадаро кардам. То қадри имкон ӯро зудтар ба ин ҷо овардам. Ҷерин, Ҷерин! Меле, ором шавед. Ҷерин хуб аст. Чӣ шуд? Ором шавед, ором шавед, ба мо халал нарасонед. Гӯш кунед, ҳамаш хуб мешавад, ҳамаш хуб мешавад, наҷот меёбад, ҳеҷ чиз нашудааст, ором шавед. Ҳисобот дар ин ҷо ҳамкоронамон омода карданд. Ҳамаи маълумотҳои дар ҷои ҳодиса буда навишта шудааст. Ту ҳам намунаашро гирӣ, хуб мешавад. Бубахшед. Хонум, шумо хубед? Ман Хандон Аяноғлу. Ба фикрам, ҳамкоронатон дар ҷустуҷӯи мананд. Ман дар ихтиёратон. Танҳо рафта бо ӯ суҳбат кардан мехостам. Намехостам, ки маро аз шумо ҷудо кунад. Духтарам, ману туро танҳо марг аз ҳам ҷудо карда метавонад. Дигар аз ҳам ҷудо намешавем. Баъд садама рух дод. Дигар ҳеҷ чизро дар ёд надорам. Худатро монда накун, каме истироҳат кун ва аз сарат ин хел фикрҳои бадро дур кун. Майлаш, мо ягон вақт аз ҳамдигар ҷудо намешавем. Ту доимо духтарчаи ман мемонӣ. Устод, аз шумо узр пурсиданам лозим. Ҳама чизро нодуруст фаҳмидам. Ҳамамон якдигарро нодуруст мефаҳмем, муаллим. Мутаассифона, иштибоҳ кардан ба инсонҳо хос аст. Боз ҳам бояд узр мепурсидам. Аслан натиҷаашро нафаҳмида ин қадар шитоб намекардам. Хушбахтона, ин ҳам ба хубӣ анҷомид. Аҳволи Ҷерин хуб аст? Хуб аст, хуб аст. Бо таъсири дору хоб аст. Дар ахбор дастгир шудани хонум Хандонро гуфтаанд. Муаллим, Ҷеринро ба беморхона Хандон оварда буд. Худаш ба полис рафтааст. Пас аз рӯй додани садама вақтро аз даст надода, Ҷеринро ба беморхона овард. Ҳаёташро зери хатар гузошта наҷот додааст Ҷеринро. Акнун чӣ мешавад? Бовар кунед, намедонам. Рафиқ духтур, ин натиҷаи ташхиси ҷарроҳ. Ташаккур. Ҷаноби Меле. Устод, кор чӣ хеле ки мо фикр мекунем, саҳл нест. Аҳволи Жале ҷиддӣ аст. Чӣ хел ҷиддӣ? Фишораш паст гуфта будед. Бале, аммо фишор худ ба худ паст намешавад. Сабабашро ҷустуҷӯ дорем. Жале ба иллати гурда гирифтор шудааст. Ҷаноби Меле, фикратон чист? Акнун чӣ кор кунем? Фавран шахсе лозим, ки гурдаашро диҳад. Аввалан хешу табори наздикаш. Зудтар шахси мувофиқро ёфтан дар кор. Ман бошам, ба бонку фурӯшӣ муроҷиат мекунам, аммо ба фикрам, он ҷо навбат зиёд аст. Устод, вақт кам, шитоб бояд кард. Аз даст меравад, духтарам, аз даст меравад. Каме об бинӯшед, Наҷмия хонум, ҳолатон хуб мешавад. Духтарам аз даст меравад. Духтаракам, духтараки яккаву ягонаам. Сабр кунед, Наҷмия хонум, аз Худованд ноумед набояд шуд. Хешу табор, ёру дӯстон ҳамаро ташхис намуданд, устод. Аз бисёрашон мувофиқат накард. Аз он касои мувофиқ буд надоданд, устод. Охир ин ҷон аст, чӣ гӯям? Ҷони духтарамро наҷот медиҳам гуфта, ҷони касе дигарро гирифта наметавонам. Сабр кунед, Наҷмия хонум, сабр. Беҳуда нагуфтаанд, сабр калиди хурсандиҳост. Ман бо духтур гап задам, ташхисро биёр гуфт. Майл аз гуфта баромада рафтам, ташхисро овардам, духтур нест. Аз котиба пурсон мешудӣ? Хонум Наҷмия, хабари хуш, шахси мувофиқ ёфтем. Шумо чиҳо мегӯед, духтур? Биёед, дастатонро Лозим не. бибусам. Лозим не. Гурдаашро ба духтарам медиҳад? Бале, илова бар ин ҳеҷ чиз талаб намекунад. Барои савоб ин корро мекунад. Танҳо як хоҳиш дорад: шахсияташро маълум накарданд. Агар хоҳад, ҷонамро ба вай медиҳам, духтур. Дасту поямро бурида ба ӯ медиҳам, духтур. Устод омад, хезед. Марҳамат, шинед. Хуш, чӣ хелед, бачаҳо? Ҷерин дар куҷост? Ӯро намебинам. Имрӯз намеояд, кор дорам гуфт. Э худо, ман имрӯз ба як мавзӯи муҳим баргаштанӣ будам. Хоҳиш мекунам, устод, ба мавзӯи девон барнагардем. Аз ин мавзӯъ мо ақиб баргашта Чаро ин наметавонем. тавр мегӯед? Бубинед, мавзӯи мо мафҳумҳоест, ки дар девони адабиёт хеле зиёд истифода мешаванд, яъне ҳақиқати бисёре аз мафҳумҳо ва алоқаи мафҳумҳои абстрактӣ. Дар хусуси ин мавзӯъ фикр кунед. Кани бигӯед, аз мафҳумҳои абстрактӣ дар атрофатон буда кадомашро ёфтед? Бигӯ, Мурод. Ман пойафзоли кӯҳна оварда будам, устод, он рӯз. Он пойафзоли кӯҳна ба фикри ман фидокориро нишон медод. Чаро ин тавр фикр кардӣ? Як рӯз бисёр бозии муҳим доштем, устод, аммо пойафзоли ман кӯҳна шуда буд. Он қадар кӯҳна шуда буд, ки шарм медоштам аз пӯшиданаш. Фикру хаёлам дар бозӣ танҳо ба пойафзол машғул шуда буд. Он шаб падарам ба хона наомаданд. Саҳарӣ бошад, яъне саҳари рӯзи мусобиқа. Он саҳарро фаромӯш карда наметавонам. Болои сарам пойафзоли нав дидам. Ба фикри ман ин фидокорӣ буд, чунки он шаб падарам то саҳар бо таксии як рафиқаш кор карда, ба ҳамаи он пулҳои ба даст овардаашон ба ман пойафзоли нав хариданд. Бисёр хуб, Мурод. Ин тавр бошад, аз ин мисол калимаи фидокориро ба тахтаи синф менависем. Боз кӣ? Мард. Ман бошам як албом барои расм овардам, муаллим, албоми кӯҳна. Ба фикри ту ин албом чиро ифода мекард, Мард? Муҳаббатро, устод. Масъалаҳои оилаи моро ҳар кас медонад, аммо чизҳои дар он нақл кардаамро ба Эмре нагӯед, бисёр дилмонда мешавад. Ӯро дӯст надоштани оилаамонро мегӯяд доимо, яъне сухан дар бораи маро дӯст медоранду Эмреро на. Аз хона як албом ёфтам. Падарам омода намудааст ин албомро. Аз давраи кӯдакиямон ҳар намуд расмҳои ману Эмре буд дар он ҷо. Дар ҳар як саҳифааш суратҳоямонро гузошта, дар зераш чӣ қадар дӯст доштан, хаёлу орзуҳо барои оянда, дар ин сину сол чӣ хел ҳаёт бар сар бурданамонро, камбудиҳоямон, барои бузург кардани мо саъю кӯшишҳояшонро. Ақидаи ман ин аст, ки он чизе ки муҳаббатро зинда мегардонад, ин албом аст. Ин ҳам бисёр хуб буд, инро ҳам менависем. Гукан? Аз ман бошад суратҳисоб аст, устод. Аҳволи мо ба ҳама маълум. Ман ҳам ба монанди мард ҳангоми тагурӯй кардани хона ёфтам. Падару модарам солҳо боз ин ҷониб пули кам ҳам бошад ба бонк мегузоштанд ва ин суратҳисобро низ барои ман кушоданд. Ҳаматон медонед, дар асл ман фарзанди ҳақиқияшон нестам, лекин ба ин нигоҳ накарда ба номи ман кушоданд. Ба фикри ман ин боварӣ буд, устод, яъне онро таҷассум медод. Дар тахтаи синф боз як мафҳуми дигар илова шуд. Ва боз як мафҳуми дигар монд: нармдилӣ. Дар ин бора касе ягон чиз мегӯяд? Бигӯ, Жале. Ман ёфтам, устод. Чист он, Жале? Бо иҷозаи шумо. Маро ҷеғ зада будед, устод? Устод, шуморо ҷеғ назадам, оча. Барои шуморо ин ҷо овардан ман дурӯғ гуфтам. Барои ман мафҳуми нармдилӣ модарам аст, устод. Аз модари ман буданашон шарм медоштам, аз ҳама пинҳон медоштам, дар назди одамон ба сарашон дод мезадам, дурӯғ мегуфтам, чӣ корҳое накардам. Аммо ӯ доимо маро дӯст медошт, ҳамеша пуштибонам буд ва аз ҳама асосаш маро бахшид, устод. Бисёр ҳам мисоли хуб буд, духтарам. Ин тавр бошад, мафҳуми охиринро низ ба тахтаи синф менависем: нармдилӣ. Бачаҳо, ҳамаи ин мафҳумҳо мафҳумҳое мебошанд, ки бояд якҷо нигоҳ дошта шаванд, чунки хуб будан ҳам оғоз ва ҳам анҷоми некӣ мебошад. Мисолҳои овардаатон аз куҷост? Кани як фикр кунед. Аз хона ёфтем, устод. Аз ҷевон ёфтем. Аз ҳар куҷо. Бисёр хуб, лекин ин ҷойҳои гуфтаатон куҷоянд, бачаҳо? Магар оилаатон нестанд? Ин мисолҳоро аз он ҷо ёфтед. Ин чаҳор мафҳум сутунҳои оила мебошанд: шафқат, боварӣ, нармдилӣ ва фидокорӣ. Дар асл ҳамаатон соҳиби оилаҳои хуб ҳастед ва онҳоро ҳимоя намуданатон зарур аст. Чӣ хеле ки набошад, як гурдаамро аз даст додам, аммо модарамро, яъне оилаамро аз даст надодам. Чӣ каломи хуби, Жале! Бале, чӣ ҳодисаҳоро аз сар нагузарондам. Қариб буд, ки мемурдам. Агар дар охирин лаҳза он шахс гурдаашро намедод, намедонам аҳволам чӣ мешуд. Шояд ҳоло ҳам чизҳое ҳастанд, ки ту намедонӣ. Шахсеро, ки барои оилаи ту, барои ҳифзи ту бо муҳаббат, фидокорӣ ва хушбинӣ саршор аст. Ба хатогӣ роҳ додед, хонум Хандон. Ҳамааш хуб меанҷомид. Шояд ҳам бе ягон ҷазо аз ин ҷо озод мешудед. Бо гурехтанатон ҳама чизро барбод додед. Ғайр аз ин як калима ҳам аз даҳонатон намебарояд. Ҷазои сахт мегиред, хонум Хандон, ба муҳлати дуру дароз. Шояд вақташам расида бошад, рафиқ ҳимоягар. Бисёр хаста. Ин муҳлат бароям истироҳат мешавад. Муҳтарам ҳимоятгар, хоҳиш мекунам ба ҷоятон гузаред. Хуб шудааст. Рафиқ прокурор, коратонро анҷом диҳед. Муҳтарам ҳоким, прокуратура қарори худро иваз кардан мехоҳад. Чиро иваз карданӣ ҳастед? Муҳтарам ҳоким, прокуратура рафтори хонум Хандонро вақти дар ҳабсхона буданаш ба назар гирифта, ғайр аз ин кори дар садама анҷом додаашро бо нияти хуб буда бегуноҳ медонад. Чӣ? Муҳтарам прокурор, чаро даъвоатонро иваз намудед? Дар қарори пешинаатон ҷазои айбдоршавандаро 2 баробар зиёд хоста будед барои кӯшиши гурехтан карданаш. Дуруст аст, муҳтарам ҳоким, чунки айбдоршаванда ҳуқуқи хомӯшиашро истифода бурда эзоҳ надод. Бинобар ин фикрамонро иваз намудем, чаро ки як шоҳид пайдо шуд. Як талаба бо муаллимаш якҷоя омаданд, ҳақиқати воқеаро нақл карданд. Киро? Маро, рафиқ ҳоким. Лекин ман ба хонум Хандон чӣ корҳое накардам ва чӣ гапҳое нагуфтам. Ӯ ҳаёти худро дар хатар гузошта маро наҷот дод. Танҳо ин гуна фидокориро модар ба фарзанд карда метавонад. Қарор бо дархости прокуратура қарор дода шуд, ки айбдоршаванда Хандон Аяноглу бегуноҳ дониста шавад. Чаро ба ин ҷо омадем, устод? Соҳиби ин ҷо кист? Аз як одам, аз як шахси фидокор, меҳрубон ва бисёр нармдил. Фаҳмидам, лекин ин ба ман чӣ дахл дорад? Ҳозир ҳамаашро мефаҳмӣ, лекин пеш аз ҳама як чизро нишон доданиям. Бо ман биё. Ба ин ҷо нигар, ба фикри ту куҷо аст? Ҳуҷраи ягон духтар, бисёр зебо, аммо Аммо чӣ? Гӯё касе ин ҷо зиндагӣ накардааст. Намоишгоҳ барин, хеле тозаю озода аст ин ҷо. Чунки ҳамин тавр аст. Айнан мисли гуфтаи ту, муҳайё сохтааст ва зиндагӣ накардааст. Шахсе ки ин хонаро бунёд кард, фикр мекард, ки рӯзе бо оилааш дар ин ҷо зиндагӣ мекунад. Барои ин фикраш ҳамаи маошашро дар ин ҷо сарф намуд. Маблағаш нарасид, қарз кард. Худаш танҳо ҳамаи ин корро кардааст, ҳар як мехашро задааст, танҳо барои як фикр, барои бо зану духтараш дар ин ҷо зиндагӣ кардан. Медонӣ, баъд чӣ шуд? Фақат вафот кард нагӯед, устод. Аз мурдан ҳам бадтар шуд, Жале. Суханони шахсе чунон таъсир карда буд, ки ӯро духтарам гуфта, ба ӯ чун духтараш менигарист. Ё ин ки Бале, ин хонаро оқои Ҷамил барои ту сохтааст. Лекин Ҳоло ба итмом нарасидааст. Сари вақт аст. Вақт барои ӯ хело қимат аст. Ана омад. Акнун барои оқои Ҷамол вақт бисёр муҳим аст, зеро дар рӯзҳои наздик бояд ҷарроҳиро аз сар гузаронад. Мутаассифона, саломатиаш хуб нест. Ҷарроҳӣ мегузаронад? Аммо барои чӣ? Чунки пас аз ба ту додани як гурдааш ба ҳолати начандон хубе гирифтор шуд. Гурдаи дигараш бошад, вазъаш он қадар хуб нест. Гурдае ки аз он истифода мебарӣ, гурдаи ӯст, Жале. Аз шахсе ки ин қадар заҷраш додиву дашномаш кардӣ. Духтарам. Маро бубахшед, илтимос, барои ҳама корҳоям, барои ҳама суханҳои қабеҳам афв кунед. Агар хоҳед, чун духтаратон қабул кунед маро. Ман ҳам шуморо падарам медонам, амаки Ҷамил, ҳа? Ту духтари мани, ҷонакам. Ман ҳамеша туро духтарам меҳисобидам.